давоми 2 рӯз аст ки дар кишвари азизамон рӯзҳои фарҳангии Туркманистон баргузор гашта истодааст. Дар ин замина имрӯз дар Осорхонаи миллии Тоҷикистон намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва мусаввараҳои мардуми Туркманистон баргузор гашт. Бояд ёдовар шуд ки баргузории чунин намоишҳо як заминаи дигар фароҳам меорад то робитаҳои дӯстӣ миёни ин ду кишвар боз ҳам густариш ёбад. Намоиши мусаввара ва намунаи ҳунарҳои мардуми Туркманистон дар Осорхонаи миллии Тоҷикистон бо баргузории як ҳамоиши фарҳангӣ ифтитоҳ гардид. Дар чорабинӣ масъулин аз вазоратҳои фарҳанги Тоҷикистон ва Туркманистон ва дигар намояндагони аҳли илму фарҳанги ду кишвари дӯст иштирок намуданд. Масъулин роҷеъ ба робитаҳои мутақобилан судманди фарҳангии Тоҷикистон ва Туркманистон ибрози назар намуда гуфта шуд ки муносибатҳои фарҳангии Тоҷикистону Туркманистон аз қаъри асрҳо сарчашма гирифта анъанаҳо ва муштаракоти фарҳанги ду миллатро ба ҳам мепайвандад. В Таджикистане уже не в первый раз приехал в вашу страну с большим чувством радости и гордости за свой народ, за наши туркмено-таджикские взаимоотношения, дружеские, культурные взаимоотношения. Мое впечатление от сегодняшней выставки захватывает дух от вашего уважения, от вашей любви, от вашей дружеского настроя к нашему народу. Я очень рад за то, что дружба между нашими двумя народами на таком высоком уровне. Я в Таджикистане впервые, мне тут очень понравилось, люди тут хорошие. Мы в этот раз, в этом году с Национального музея привезли очень много ручных работ, женских украшений и еще ковровые изделия. дар идома иштирокдорони чорабинӣ аз намоишгоҳи ташкилгарда боздид намуда бо маҳсули дасти ҳунармандони Туркманистон шинос гардиданд. Бояд тазаккур дод ки намоише ки ба маъраз гузошта шуд бозгӯи густариши робитаҳои фарҳангӣ ва муаррифии санъати ҳунармандони чирадасти Туркманистон ба мардуми тоҷик буд. Намоишгоҳ ҳунари қишрҳои фарҳангии Туркманистон назири заргарӣ, бурёбофӣ, созҳои мусиқӣ, санъати тасвирӣ ва дигар ҳунарҳои дастии мардуми туркманро дар бар мегирифт. Уникальные экспонаты, которые сегодня выставлены у нас, конечно, дают информацию о мировоззрении, о культуре, о традиции, о обычае туркменского народа, который год за годом тесно связывается с нашими культурными традициями и обычаями. И я думаю, что организация такой выставки, конечно, очень хороший повод для наших уважаемых посетителей, которые они ознакомиться с выставленным экспонатом и получать духовное удовольствие. бояд гуфт ки пояи муносибатҳои дуҷонибаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва Туркманистон ҳамчун давлатҳои соҳибистиқлол ҳанӯз 27 январи соли 1993 тибқи санад доир ба барқарор намудани муносибатҳои дипломатӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Туркманистон оғоз гардида буд. Дар назар аст ки бо ташаббуси сарони ду давлат рӯзҳои фарҳангии Туркманистон дар Тоҷикистон ва рӯзҳои фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Туркманистон баргузор мегардад.